Салом, ман Шарипова Марҷона, директори компанияи Фабелик. Имрӯз дар бораи ана ҳамин чой ва коктейлҳое, ки ман худам истеъмол кардам, результаташро дидам, дар давоми 1 ҳафта 4 кило вазни худамро партофтам, барои шумо низ тавсия медиҳам. Аввалин дараҷа ана ҳамин чое, ки шумо дар дасти ман мебинед, ана ҳамин чое 10 шабона-рӯз шумо истеъмол мекунед, ки дарун ба даруни шуморо тоза кунад. Ана акам баъдан ана ҳамин шейкере, ки дар дасти ман мебинед, дар ҳамин шейкер баъди 10 рӯз дар ҳамин шейкер 200 миллиграмм оби ҷӯшомадаро шумо мегирен, баъдан сар мекунен коктейлхӯриро. Аввалин дараҷа 200 миллиграмм оби широгарма гирифта, ана ҳамин хел коктейл якта специална ложка дорад. Яъне ҳамин ложкаро пир ба пир карда дар дуруни ана ҳамин шейкер меандозен. Баъдан якҷоя мекунен, тез якҷоя мекунен, ки сахтак нашавад. Баъдан истеъмол мекунен. Шахсоне ки мехоҳен, ки аз ҳамин коктейлҳо истеъмол кунен, вазни худатонро кам кунен, дар рақамҳои болои экран буда занг занед, ман ҳамаашро мефаҳмонам.